салом дӯстон, вақту соати споридани ҷоизаи асосии инфиродии Тӯби Тиллоӣ дар соли 2024 наздик меояд ва дар ин бора матлабҳои зиёд навиштан оғоз шуд. Дар аксари гуфтаҳо навиштаҳо Винисиус Жуниор фаворит дида мешавад, яъне аз дигарон имкони бештар дорад. Букмекерҳо ба ин чунон бовар доранд ки ғалабаи Бозингари бразилӣ ба баҳои бисёр кам баробар ба 1.33 кайфсин арзёбӣ мешавад. Баъдан Родри бо 3.25, Ҷуд Беллингем 15, Дани Карвахал худи 19, Ламин Ямал бошад 29 кайфсен бовгузорӣ шуданд. Номи Лео Месси ҳам ҳаст дар як радиф бо вориси худаш Ламин Ямал. Дар бораи ба Месси додан ҳавсалаи шӯхӣ кардан надорем, аммо аз рӯи адолат ба Родри медодан хуб мешуд. Ба андешаи шумо ки арзанда аст? Дар комментария нависед. Мо бошем ба пешниҳоди хабарҳои асосӣ мегузарем. лайки қиматбоҳои худро фаромӯш накунед. Дӯстон, топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ ба танаффуси кӯтоҳ баромад, аммо бозиҳои мунтахабҳо намемонанд ки мо зиқ шавем ва бораи бозам шавқвар гузаштани ҳар як ин рақобат шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомон бонус ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. равзанаи трансферӣ дар топ 5 чемпионати футболи аврупоӣ пӯшида шудааст, аммо лигаҳои дигар имкон доранд бозингари нав харидорӣ кунанд. Галатасараи Туркия аз чунин имтиёз истифода бурда соҳиби ҳамлагари беҳтарин мешавад. Виктор Осимхен аз Наполи ба таври иҷора ба дастаи Галатасарай гузашт. Дар ин бора Фабрицио Романо хабар дод. Ҳамлагари африқоӣ қариб буд ки ним сол аз футбол маҳрум монад. Трансфери ӯ ба дастаи Челси дар охирин лаҳзаҳо файсал шуд. Осимхен бо агенташ аз англисо маблағи бештар талаб кардан. ҳатто бо вули он маош ва иловапулие ки бозингар бо агенташ хоста буданд пардохт карда натавонист. Дар натиҷа Наполи футболбозро аз ҳайати худ берун кард ва агар Галатасарай пайдо намешуд, мо Осимхенро то моҳи январ дар майдон намедидем. Яке аз беҳтарин ҳамлагарони ҷаҳон корномаи варзишии худро зери суол монда буд. Майли зиёд пайдо кардани ӯ ва агенташ ба маблағу дороӣ ба он оварда расон ки Наполи ба аспи ҷаҳл чапа нишасту Осимхенро умуман ба ҳайати бозингарон роҳ надод. ҳатто рақами нӯи ӯро кашида гирифтам ва акнун Лукаку таҳти ин шумораи ҳунарнамоӣ мекунад. Ба Виктор Осимхен дастаи зиёд талабгор буданд. ПСЖ ӯро ба ҷои Мбаппе ба ҳайаташ ҷалб кардан мехост, аммо бозингар ба дастаи шаҳри Париж ҷавоби рад дода бо Арсенал гуфтушунидро оғоз кард. Чанд манбаъ рӯзи гузашта навиштанд ки Ливерпул ҳам ба Осимхен майл пайдо кард, аммо маоши баланди бозингар онҳоро аз роҳ гардонд. Дар ҳамин лаҳзаҳо ба Осимхен фарқ надошт ки ба кадом даста мегузарад. Инак Галатасарай бо пардохти 10 миллион евро маош соҳиби чунин ҳамлагари бо маҳорат мешавад. То пайдо шудани харидори соз Наполи ҳам дуруст кард ки футболбоз бе таҷрибаи бозӣ намонад. Агар моҳи январ ба Осимхен талабгор пайдо шавад, дастаи туркӣ чанд миқдор маблағ дар шакли ҷубронпулӣ ба даст меорад. Осимхен аз Наполи тақозо дорад ки ҳаҷми таомпулӣ дар шартномаи ӯ аз 130 миллион то 75 миллион евро поин оварда шавад. Ин маблағе ки бо он дар бозор фақат соланкиро харидан мумкин аст. Айби худи Наполи вақте ки ба як футболбоз сахт меҳр мебандад ва ӯро то охир нигоҳ медорад. ҳолате ки бо Кулибали рӯй дод ба президенти Наполи Аурелио де Лаурентис дарс нашуд. Бо ин кораш дар гумон аст ки ягон даста мисли аввала барои ба даст овардани Виктор Осимхен талош кунад. баъди омадани Стерлинг ба дастаи Арсенал дигар бозингари ин мавқеъ Леандро Тросар дар фикри рафтан шуд. шояд чунин набошад. Фуози бо маҳорат қасд дорад мубориза барад, аммо дар Арабистони Саудӣ умед бастанд ки Тросар харида мешавад. Ал-Иттиҳод бо 35 миллион евро расман ба Арсенал дар баҳои Леандро Тросар дархост равон кардааст. дастаи шаҳри Лондон бояд тасмим гирад. худи бозингар ҳам бо ин аз футболи Аврупо дар фосила хоҳад буд, аммо дар муддати муайян метавонад маблағи хеле калон кор кунад. бо Бензима, Канте ва хеле ситораҳои саршиноси футбол якҷо фаъолият намояд. гап сари ин ки он ситораҳо дар айни сукут кардан он ҷо фаъолият доранд, аммо Тросар нав дар футболи калон ворид мешавад. дар ҳайати Арсенал ки даъвогар барои чемпиониям дар Англия ва ҳатто дар Лигаи Чемпионҳо аст, метавонад нақши муассир дошта бошад. онҳо беҳтарин лаҳзаҳои корномаашро сипарӣ хоҳад кард. Тросар дар Арсенал мавқеи махсус дорад. дар ҷои ӯ бештар ба Мартинелли имкон дода мешавад ва ӯ ҳам бад нест, аммо Леандро голҳои муҳимро мезанад. Арсенал
Арсенал агар воқеан барои ба даст овардани ягон ҷом мубориза мебарад, ба ҳеҷ ваҷ бояд Тросар ва ягон касро нафурӯшад. ёдовор мешавем ки ин бозингар аллакай дар 4 рақобати оғози мавсим 3 гол задааст. Арсенал худаш ҳамлагар надорад, ҳама умед ба Сака, Тросар ва накам аз ин ба Кай Хаверцу, Мартин Эдегор. дар миёни ҳамаи онҳо маҳз Тросар агарчи варианти аввал нест, дар голзанӣ маҳорати бештар дорад. Манчестер Юнайтед наметавонад як соли дигар тоқат кунад ва Эрик тен Хаг шояд ба истеъфо равон карда шавад. Дастаи маъруфи Англия зери роҳбарии ин мураббӣ анъанаи бад касб карда ба душмании асосии худ аз Ливерпул бо ҳисоби калон рӯбарӯ мешавад. Чунин ба назар мерасад ки дар Манчестер боқӣ мондани ин мураббиро бештар дар Ливерпул ва Сити мехоҳанд. Гӯё Гвардиола қасдан дар ҷоми лига бозиро бой дод ба хотири он ки Тен Хаг дар вазифааш боқӣ монад. Ливерпул пештар бо ҳисоби калони 7-0 ва 5-0 Юнайтедро сару кӯб мекард. Ду бозии охир ба 3 гол қаноат мекунад. Ин имкон дод ки Тен Хаг бори дигар аз гирифтани ҷомҳои дохилии Англия бинозад ва бозам ғолиб омаданро дар ягон мусобиқа ваъда диҳад. Аммо агар дар 2-3 бозии оянда Манчестер имтиёзи зиёд аз даст диҳад, роҳбарият ягон тасмим мегирад. Ба ин мураббӣ ҳамаи бозингароне ки хоҳиш карда буд харидорӣ намуданд. Дар ҳамаи мавқеъ Манчестер бо сарфи маблағи калон футболбоз харид. Борои Тен Хаг ҳатто ҳамон ҳайати Аякси афсонавӣ ҷамъ оварда шуд, аммо натиҷа нест. Дар бозӣ бо Ливерпул ҳолати соҳибмулки нави Манчестер ки дуюмин одами бою бодавлати Англия аст, маълум мекунад ки ба мураббӣ имкони дигар намедиҳад. исми номзадҳо нашр шуд. Ба бовари букмекерҳо ёвари Тен Хаг дар гузашта бозингар ва легенда Руд Ван Нистерлой барои сармураббии Манчестер шудан имкони бештар дорад. Баъдан номзадҳои ҷиддӣ аммо бо шанси камтар Гарет Саутгейт ва Томас Тухел ном бурда мешавад. тақдири Тен Хаг дар наздиктарин фурсат ҳал мешавад, ё баъди танаффус барои бозиҳои тими мунтахаб ва ё ду бозии ояндаи дастаро интизор шуда қарори ниҳоӣ мебароранд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.